ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз охирон навори ман аз шаҳри Москва. ҳай ҳамиша уже ма сафар дорум. ана Зайнабҷон барои мо ош пухтай, ҳамаи чи дастархон сад, анаи торта буша, якта подписчик мо пухта овард. сар ҷамъакона мо шиштем бигем ужин кадем. ана баъд билети ман шабона буд, соати 12 шаб палё доштум. ана баъд оҳиста оҳиста насиб иншоаллоҳ баъди хурданмон ма сафар ба аэропорт мекунам. миннатдории ма ба ҳар яки шумо мерасонам барои комментарияҳои хубтон, барои суханҳои хубтон, барои дуоҳои хубтон. худоро беҳисоб шукрона мекунам ки чунин подписчикони меҳрубон дорам. аллакай иҷа мо дар самолёт шиштем шабона, иҷо маълум нест. хай кам кам барои шумо навор кардам ки бине ки имрӯзҳо ма дар куҷо гаштаистам. шумо мегӯед ҳестез видео ки ман ҳаракат кардаистам. иншоаллоҳ камака кори дига дорам, корома буд кунам. як хушхабари дига дорам барои шумора. кӯшиш мекунам ки хотяби як рӯз пас барои шумора беҳтарин наворҳо пешкаш кунам. иншоаллоҳ ҳози бо хонада мерасам, навора аз хона давом метиҳем. аллакай иҷа ма тамошобинони азиз расидам. бигем ки уже соатҳои 6 саҳар дар хонам расидам, азбаски Орск аймо дурай. мо Орск омадам, аэропорти Орск. баъд як соати дига бо то хона. аллакай соат 6 саҳарӣ шид. иҷа распаковкаи падаркаҳо. падарка ҳар вақте дубора шин Москва мерам, кӯдакода обязательно падарка мегирам. ана ин мошинча барои Мустафо. ҳар вақте ки занг мезадам, холаша ғам нате, гуфта мошинчаи ба пулт мебиёрум та, гуфта ваъда медодумша. баъд ман ҳамихи характере дорум ки надошта бошум кӯдакамда ваъда намекунам, а дошта бошум ваъда мекунам. барои ҳамиқа фикр мекунам, кӯдака бисёри одамон вай мекунанд ки ана ия мехарам та и кора ки ҳамин нодурустай. ма кӯшиш мекунам ки ба ҳамихели хатогиҳо роҳ натисем, кӯдака ба умед накунам. ана иҷа бигем ки и падаркаҳои подписчико май подписчико ира ба ҳамо контейнери Зайнаб, да магазини Зайнаб да 2 рӯз ма савдо кардам, ҳамуҷа истодум. бисёри подписчиком каси ай наздик шинос шидам, дидам, шона шиштем, суҳбат кардем. ана Фотима да боша якта куклача гирифтам. и шириниҳо ҳамаш аз тарафи тамошобинон барои ма тӯҳфа. иҷа боша якта форма апамда гирифтам. и формаи апамда овардам тройка, ай борои Зайнаб. яктай дига хидмда гирифтам, хидмда дата гирифтам бигем. тройкаҳош аҷоибот, тройкаҳои фасонаи турецкиян, ё пат намегиранд. ҳамин хефорамай мепӯшӣ, бовар ки ҳамин чизе ки ба дилат боша бо аҷоибот да танаи хушрӯ меиста. удобни раҳгардиям бигем ки мефоратавох ҳамин чизи материали матоҳи хушрӯвай. иш аяпам, ана иша барои худам гирифтам. барои дарини мошин удобни аймада. ай болошам як куркачаи тиниктара ки асенира мепӯшум, гармакак мепӯшум. ана иша каси безрукавкаи дароз мепӯшум, ости надора безрукавкам, дарозай. ина да ҳамҷа пушта нишон дода будам ку ина як гирифтам гуфта. мана ина гирифтам действительно, хадам қатим овардам. баъд барои ҳаҷ рафтани очам иҷада ман якчанда куртаҳо гирифтам барои очама. инаи абаяра барои ҳаҷ рафтанаш насиб иншоаллоҳ моҳи декабрда очам сафари ҳаҷ доранд ва билети ҳаҷшона алҳамдулиллоҳ мекунам ки аз пули компания Фаберлик харидорӣ кардам. ана марам ба орзум расидам. дар вақташ модарои мо барои ҳар яки мо орзуву ҳавас мекунанд, барои худшона чиз намехаранд, барои мо мекунанд орзуву ҳавасашона. ана имрӯз фаро расидагие ки мо орзуву ҳавасомона баҳри модаромон кунем. ман бигем ки чӣ хеле ки модар фарзанда ба орзуву ҳавас калон мекуна, ҳози ман ҳамаи намо орзуву ҳавас ма ҳамчун як тифл нисбати модарам кадестам. ва шуморо нашне нигоҳ накуне. кор беҳад осонай, кори компания Фаберлик беҳад осонай. сами главни одам хоҳиши кор кардан дошта боша. зиндагӣ тамоман дигаргун мешавад вақте ки худат кор мекунӣ, ана беминнат барои худта, барои фарзандота, барои як падару модарта, барои як апаву хоҳарта метавонӣ ки чизи ба дилат харидорӣ кунӣ, бо дили кушод хайрам кунӣ.
вақте ки одам ба дасти худаш хайр мекунад, як каса дилша шод мекунад, хирсанд мекунад, ин бо як роҳати дигарай бовар кунед. И куркара барои апама овардам. ана ин дастагули зебо аз апаҷони Рудоба барои пешвозгирӣ. Аллакай и бигем ки рӯз дамид соат 10 рӯзай апаи Рудоба омад, ина торт овардак, ана гул овардак, апам боша ош кадай, самбуса кадай. хача як чанд рӯзе ки бигем ки набудам дар шаҳри Москва будам, ана ташкилиҳо сар ҷамъ макона мешинему, абед мекунем акамо як. тамошобино, имрӯз ман якта посилка получат кардам, а якта подписчикам коргари командамам ҳастай. И туҳфара очашон бигем ай ҳаҷ барои мо рӯй кардиян, ҳаҷ рафтиян, барои маву апама туҳфа рӯй кардиян. ҳози ҳуй мекунам, якҷоя мебинем ки чӣ рӯй кардагиян. тамошобино, инами гирча буридам, ҳоли ҳуйш накардам, гуфтам якҷоя ҳуй кунем бинем. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. чизи ҳаҷа. инай салафан дадам. хаз бо салафанша бигирам ҳуй кунам. иҷа бо навистагӣ будай, иш аяпай моҳирам будай, ини салафанакаш. ва фикрам иш аймайда, иш бенома. Инайшам ном дошта. инайш номи ма. хайма номи хидма ҳуй кардам якҷо. инай намедонам чай ҳози ҳуйш мекунем. хай хулоса ҳамаша ҳуй мекунам. хулоса инай материал беҳад материали хушрӯи шифка ҳай. якта аҷоибу ҷойнамози фасон, мошоаллоҳ, худованд туҳфаи кардагиву хайри кардагӣ очаҷон та хайрнаҷон ба даргоҳш қабул бигардонад. духтарак Парвина ном дорамо дарои кардагиай. ана ба якта ин хали такати бурукуш чени бачаи калоним бардориш бина. ина бардориш. мамин бурмух бачамадама чими зиба қати бурукуш чени танашай. баъд инаи ба фикрам чиай таспеҳи ҳам инай хали ҳисоб мекунӣ, ҳам таспеҳи обични халиша. инаиш муҳра барои гардан. иш чӣ боша? иш мумкин духияй чун ё помада ё духияй. хулоса иш инаиш оби замзам. ини апама ҳуй накардам. ини апама ҳамеша ҳуй кардам. ини идам якта паплини ҳаст сонат ранги ма инам хали. хулоса инам хали якта ҷойнамоз. инаш ай апам будай. бисёритон пурсиде тамошобинони азиз ки чӣ ба кӯдакора нишон наметӣ. рости гап дар ҳамин хонарам ҳозир нестам. исид Москва рафтам. ана насиб иншоалло бо сафар ба Новосибирск дорам. ай Новосибирск бо Тоҷикистон мерам. ҳамаша баромадома навор мекунам. иншоалло дар каналам мемонам. имрӯз бигем ки як рӯзи истироҳатияй. кӯдакора гирифтам, шаҳри Орск овардам. иҷа ҷои гармай дрини як торговый центр. пеш иҷа дабо магазини Глория Джинс ҳаста. иншоалло ҳозир мерам кӯдако дабо майда чайда мегирам. аюҷа кӯдакора овардам иҷа платния. як соаташа гирифтам. як соаташ 250 рублай. агар хато накунам 350 рубл буд. уже фаромӯш кардам. як бора ҳар сеша як соата гирифтам. ана Фотимаҷон кативай духтарак бозӣ дора. Фотима хеле духтари калон шудагиай, уже ба ақл шудагиай. тарбияш дар садик уже дигар шудагиай. ранги одамои калон. ана уже бигем ки дасташ меқапа, ручкара менависа. ҳама чай ёд гирифтагиай ай садик. Мустафорам алҳамдулиллоҳ хеле бачаи ба ақли хушрӯ шудагиай. инам садик да уже хондану навистану ҳамара ёд додагианша. Муҳаммаҷонам алҳамдулиллоҳ созай мактаб хондесай ба баҳои 4-5. хай инакда яктаги сеям мебиёра, лекин кӯшиш кардесем ки 4-5 қати хона. ай сар то обед яҷода да подготовительни мондагиемша. ай соатҳои 10 то 11 подготовительни мерава. ай соатҳои 12 то 5 бегаҳа бигем да мактабай.
кӯшиш кардастам ки ба тарбияи фарзандомам аҳамияти ҷиддӣ тиҳам, фарзандомам хизматкорӣ дар роҳи ислом кунам. барои фарзандом ҳам модар бошум ҳам падар бошум ва вазифаи падаришонам алҳамдулиллоҳ иҷро кардастам. либос, хӯрдан, пӯшидан, ҷойи хобшон ҳамашонам 100% шукронаи беҳисоб мекунам худованди меҳрубона. фақат аз як чиз метарсидам ки яке бе ягон камбуд пайдо нашавад, лекин ҳар як каса худованд ризқша ба худаш офаридагиай. ризқи моро худованд ай компанияи Фаберлик додай. ҳазор раҳмат ба компанияи ширкати компанияи Фаберлик, ба президенти компания ки ана ҳамин гуна ба кори осон, коре ки аз ӯҳдаш мо занҳои хонашин мебуроем, барои мо пешниҳод кардагиай ва имрӯз дар назди фарзандом шишта кор карда алҳамдулиллоҳ ба ҳамаи чӣ расидастем. холоса тамошобино гудакода 1 соатина да уҷа гирифтам, бозӣ доран худам магазини Глория джинс дромадам. дита брук гирифтам, Муҳаммад Мустафо да 1 хела, дитаи дига ина хеле холоса формашон кардам. ина ҳар душтам 1 хела. ми 1200 сум, ишам 1400 сум да. Наш отдельно. ака хеле тёплый заказшон накардам да, Василёв. Дига ҷо омадем, гуфтам биё хаяк я бора бигирам. куркорам тамошо дорум, мегум яктагига куркашонам бигирам. куркаи дарозак мефора бигирам шона. дарозак боша. инам хеле ҳар шда 1 хела мегирам, ягом намуд. бо бурукои тёплира мегирам. хахлоза 20 000 дар кураки ҳар дида як формаи хушрӯ кунӣ. хулоса тамошобино ана ҳамун 20 000 гуфтагим расход шуд. ҳар сешта либосои зимнӣ гирифтам. баъдан овардам шона кафеи узбеко, чизҳои ба дилшонам гирифтам. як бора гуфтам бихӯрам, шукамошона сер кунам, ба хона равем. раҳмат ки то охири навор бо мо будед. то наворҳои оянда худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша.